Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, расман Муҳаммад Наимов бо рекорди 13-4 зидди Лосен Кейта бо рекорди 16-2 рӯзи 5 сентябр дар турнири UFC Fight Night дар Париж муҳориба дар вазни ним сабук яъне 66 кг мегузарад ва барои Наимов ин ҳаштум муҳориба дар UFC мешавад ва ӯ баъди мағлубият бармегардад. Барои Кейта бошад муҳориба зидди Наимов дуюм муҳориба дар ташкилоти UFC мешавад. Кейта дар якум муҳорибаи худ зидди Натаниэл Вуд шикаст хӯрда буд ва акнун рӯзи 5 сентябр ӯро муҳориба зидди Муҳаммад Наимов интизор аст. Агар шумо кирм дошта бошед ё ки ягон аъзои оилатон, фарзандотон кирм дошта бошанд ва намедонед ки чӣ хел ин кирмҳоро нест кунед, ширкати шифофармо ба шумо равғани Вормексида тавсия медиҳад ки ин равған 9 намуд кирми одама нест мекунад ва ҳамчунин дигар паразитҳои одама несту нобуд мекунад. Барои заказ кардани равғани Вормексид ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед ва ширкати шифофармо ба ҳама ҷо ба шумо дастсафка мекунанд. Чемпиони пешинаи вазни миёна UFC Дрикус Дуплеси эълон карда гуфт ки Ҳамзат Чимаев арзандаи муҳорибаи унвонӣ нест. На Шон Стрикланд ва на Ҳамзат Чимаев ягон ҳимояи камарбанд надоранд. Ман камарбанди худро 2 маротиба ҳимоя кардагиам зидди Стрикланд ва зидди Адесаня. Реванш байни Шон ва Ҳамзат беақлӣ аст. Ин муҳориба ягон маъно надорад. Агар UFC дар ҳақиқат ин муҳорибаро ташкил кунанд, пас ин ноэҳтиромӣ мешавад. Лекин барои ман фарқ надорад чӣ коре ки хоҳанд кардан гиранд. Ман боз роҳи худро ба сӯи камарбанд месозам. Бигзор ки баромадҳои ман ҳама чизро исбот кунанд. Аён аст ки ман зидди Чимаев ҷангидан мехоҳам, лекин барои ман асос камарбанди чемпионӣ аст. Ман аз пушти ҷангуарон намедавам, ман беҳтарин шудан мехоҳам. Бо Ҳамзат мо боз вомехӯрем ва агар ки ягон вақт ӯ ба вазни ним вазин барояд, пас мо бо ӯ дар он ҷо вохӯрда метонем. Лекин агар ки ӯ боз чемпион шавад, пас албатта ки ман зидди ӯ ҷангидан мехоҳам. Ман зидди ӯ ҷангидан ва реванш гирифтан мехоҳам. Лекин боз такрор мекунам, ӯ арзанда нест ки боз соҳиби як шанси дигар барои муҳорибаи унвонӣ шавад, гуфтааст Дуплеси. Хотиррасон мекунем ки Дрикус Дуплесиро муҳориба зидди Камару Усман интизор аст ки муҳорибаи онҳо аллакай шаби ҳамин шанбе ба якшанбе, шаби 18 ба 19 июл дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. Чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов оиди муҳорибаи дӯсташ Ислам Махачев зидди Иен Гери фикрҳои худро баён кард. Биёед суханҳои Нурмагомедовро гӯш мекунем. Аз рӯи стил рақиб хеле номувофиқ аст. Ин фикри шахсии ман аст. Бисёр мегурезад ва аз дистансия зарба мезанад. Чунин рақиби қадбаланд мо надоштем. Қадди ӯ 1.93 сантиметр аст. Даста ва пойҳои дароз дорад. Мо бояд аз пушти ӯ давем ва ӯро қапида ба замин афтонем. Муҳорибаи вазнин мешавад ва ба наздикии Ислам 35 сола мешавад. Моҳи октябр ӯ 35 сола мешавад. Ҳамаи ин чизҳоро ба назар гирифтан, сину сол, стили рақиб, ман фикр мекунам ки муҳорибаи вазнин мешавад. Аниқ ин муҳорибаи осон нахоҳад шуд. Ман доимо онҳоро барои муҳорибаҳои вазнин омода мекунам. Ҳам Умар, ҳам Усман ва ҳам Исламро. Ба онҳо мегӯям ки рақибон барои шумо тамоман дигар гуна омода мешаванд. Агар ки ӯ барои ҷанг зидди Пратес ё Моралес омода мешуд, пас омодагиҳои ӯ тамоман дигар гуна мешуданд. Аммо зидди шумо ҳама чиз дигар гуна аст. Агар онҳо зидди шумо худро хуб нишон диҳанд, пас бо таври автоматӣ ситора мешаванд. Аз ҳамин хотир фишор хеле сахт мешавад ва муҳориба вазнин хоҳад шуд. Агар ӯро зуд шикаст надиҳӣ, пас 5 раунд бо ӯ ҷангидан кори осон нахоҳад шуд. фикр мекунем ки аз рӯи тактика ягон чизро тағйир додан дар кор нест. ӯ мегурезад. Мо бояд аз пушти ӯ давида ӯро қапем, афтонем ва баъд дар он ҷо кор кунем, гуфтааст Нурмагомедов. Чӣ гуна ки мебинем дӯстон, дастаи Ислам Махачев ба монанди дигар мутахассисон боварӣ доранд ки Иен Гери барои Махачев рақиби вазнин мешавад. худи шумо дӯстон чӣ фикр доред? Ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? Фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.